Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Domti J. Айни замон дар жилмассив қарор дорем. Аз ин тараф сеюм база мешавад ва гардиши фурудгоҳ. Дар ин ҷо худи жилмассив болотар равем, аллакай каратегинский мешавад. ва дар он ҷо калитсивои дог. Хонаи имрӯзаамон тамошобинони гиромӣ дар ман ҳамин минтақа ана ҳамон ҷода ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Дар он ҷо раҳи калон аз он тараф мо омадем ва ба ин ҷо меравем. марҳамат тамошобинони гиромӣ, худи ҳавлии фурӯшӣ дар ин ҷо як гаражи калони 9 метра дорад. ин ҷо дари асосӣ мебошад. аз ин ҷо мо омадем ва дар ин ҷо боз як раҳи пиёдагар дорад. ҳама раҳо битонкардагӣ 2,8 сотиқ замин ва 5 зархона дорад. ҷойгир аз дар жилмассив, кӯчаи Бусе, гузаргоҳи як ноҳияи Шоҳмансурӣ шаҳри Душанбе. дар ин ҷо ҳаммом, ошхона, аловхона ва ҳоҷатхона. ҳавлӣ назди масҷиди ҷумъахонӣ ҷойгир аст. мактаби 36 ва садикам дар наздикиаш аст. дар ин ҷо таххона ва дар боло 3 дархонаи дигар аст. дар ин ҷо 2 дархонаи дигар дурун ба дурун мебошанд. ҳавлӣ 5 дархона дорад ва 2,8 сотиқ замин мебошад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти ҳуҷраҳо нархи хонаро эълон мекунем. ҳатман дар каналмон обуна шавед ва лайкро фаромӯш накунед. марҳамат, шурӯъ мекунем. якум хона ҳуҷраи хоб, дуюм хонаам ҳуҷраи хоб мебошад ва сеюм хона меҳмонхона. ин ҷо меҳмонхона мебошад, масоҳаташ калон аст. тамошобинони азиз, як чизро хотиррасон карданем ки хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст. ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб яъне спальня. ҳавлӣ дар минтақа бениҳоят хуб қарор аст. ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Бусе, гузаргоҳи 1, жилмассив мебошад. дар пеши масҷиди ҷумъахонӣ ҷойгир аст. мактаби 36, садик ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздикиаш мебошанд. ва ин ҷо сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб. чӣ хеле ки диден, таъмири хонаҳо таъмири хуб мебошад. нархи ҳавлӣ бошад $70,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 90-97 мебошад. WhatsApp имо доранд. аз номи канали Domti J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шаванд, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. мо боша навормона давом метиҳем. ва ин ҷо дӯстони азиз гараж мебошад, ё ин ки подвал. каседа чӣ хеле махқулай. ва дар ин ҷо яма ҳаст. дар ин ҷо боз як кладовкаи дигар. ин ҷо ҳаммом. ин ҷо бошад ошхона, яъне кухни. ин ҷо аловхона. ва чӣ хеле ки дар аввали навор қайд кардем, дар ин ҷо боз 2 ҳуҷраи дигар аст. дурун ба дурун мебошанд. чоруму панҷум ҳуҷра. марҳамат, ин ҷо чорум ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад, ҳамчун як долон яъне веранд. ва дар ин ҷо панҷум ҳуҷра. барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 145515 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.